Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Нашри барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонид. 23 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев дар маркази хизматрасонии дунёи оши пойтахт аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ боздид намуданд. Гузориш дар ин хусус. 23 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаев дар маркази хизматрасонии дунёи оши пойтахт аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ боздид намуданд. намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар намоишгоҳ молу маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили полезиҳо, меваҷот ва сабзавоти тару тоза ба маъраз гузошта шуд. илова бар ин, дар доираи намоишгоҳ маҳсулоти аз орд омодашуда, нонҳои ҳархелаи кадбонҳои ҳунарманд пешкаши меҳмонон гардид. дар маркази хизматрасонии дунёи ош сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаев бо таомҳои миллӣ аз ҷумла намудҳои мухталифи ош ки аз ҷониби ошпазҳо бо санъати баланд омода карда шуд, шинос шуданд. баргузории чунин чорабиниҳо аз қабили намоишгоҳҳо, барномаҳои фарҳангӣ ва дигар тадбирҳои муҳим, агар аз як ҷониб шиносоии фарҳангу маданияти бою қадимаи тоҷик ва муаррифии дастовардҳои миллати тамаддунофари тоҷик дар солҳои соҳиби истиқлолӣ бошад, аз дигар тараф омили муҳими таҳкими дӯстию бародарии мардумони Тоҷикистон ва Қазоқистон аст ки бо ирода ва дастгирӣ бевоситаи сарони ду давлат амалӣ мешавад. имрӯз мулоқоти президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаев бо раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода доир шуд. таъкид гардид ки маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси парлумони ҷумҳурии Қазоқистон дар заминаи муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба дар доираи созмонҳои байналмилалии парлумонӣ пеш аз ҳама дар фаъолияти ассамблеяи парлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ассамблеяи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муносибатҳои самимию дӯстона ба роҳ монда шудааст. ҷонибҳо вобаста ба ҳамкории мақомоти қонунгузории ду кишвар ибрози назар намуда барои вусъатбахшидани робитаҳо дар ин самт мубодилаи афкор намуданд. дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаев ба ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз мулоқоти роҳбари ин кишвари дӯст бо сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода баргузор шуд. ҷонибҳо аснои вохӯрӣ муҳимтарин масоили ҳамкории дуҷонибаву бисёрҷонибаро мавриди баррасӣ қарор дода, баҳри тақвияти ҳамгироӣ ҳавасмандӣ зоҳир намуданд. соли 2023 байни Тоҷикистон ва Қазоқистон 39 санади ҳамкорӣ ба имзо расонда шуд ки дар тақвияти ҳамкории гуногун соҳаи ҳарду давлат нақши муассир мегузоранд. дар маҷмӯъ муносибатҳои ҳарду давлатро беш аз 150 санади ҳамкорӣ ба танзим медароранд. Қазоқистон барои Тоҷикистон яке аз давлатҳои шарики стратегӣ дар минтақа маҳсуб шуда, дар сохтори тиҷорати хориҷии Тоҷикистон соли 2023 бо ҳиссаи 13,8% дар зинаи чорум қарор гирифт. соли 2023 мубодилаи мол байни Тоҷикистон ва Қазоқистон беш аз $1 миллиард ташкил намуд. ҳарду давлат тасмим гирифтанд ки ояндаи наздик ин нишондиҳандаро то ба $2 миллиард расонанд. ҳоло дар Тоҷикистон қариб 80 корхонаи муштарак фаъолият дошта, дар Қазоқистон ҳам чунин корхонаҳо бо иштироки сармоягузорони тоҷик мавҷуд мебошад. барои ноил гардидан ба нақшаҳои пешбинишуда байни ҳарду давлат имконоти фаровон мавҷуд аст ки аснои мулоқот ҷонибҳо истифодаи мақсадноки онро зарур шуморидаанд. 23 август сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар Тоҷикистон ба анҷом расид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми хос президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаевро самимона гусел карданд.
23 август сафари давлатии президенти ҷумҳурии қазоқистон дар тоҷикистон ба анҷом расид. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми хос президенти ҷумҳурии қазоқистон муҳтарам Қосимҷомарт Токаевро самимона гусел карданд. Президенти кишвари дӯст муҳтарам Қосимҷомарт Токаев бо изҳори сипос аз меҳмоннавозии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таассуроти нек аз ин сафари бобарор аз шаҳри Душанбе ба ватан баргаштанд. ёдовар мешавем ки рӯзҳои 22-23 август президенти ҷумҳурии қазоқистон муҳтарам Қосимҷомарт Токаев бо сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштанд. дар доираи сафар меҳмони олиқадр бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар шахсони воломақоми Тоҷикистон мулоқоту вохӯриҳои судманд анҷом доданд. аз рӯи натиҷаи сафари давлатӣ 16 санади нави ҳамкорӣ аз ҷумла санади муҳиму таърихӣ аҳднома дар бораи муносибатҳои ҳампаймонӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон ба имзо расид ки омили муҳиму таконбахши таҳкиму тавсияи муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии ду кишвар гардид. баргузории рӯзҳои фарҳанги Қазоқистон дар Тоҷикистон ва анҷумани пурмаҳсули сармоягузорону соҳибкорони ду кишвар низ аз бахшҳои пурарзиши сафари давлатии муҳтарам Қосимҷомарт Токаев дар Тоҷикистон буд. дар шаҳри бохтари вилояти Хатлон дар доираи рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи бошукӯҳи фарҳангии аҳли санъату ҳунари давлати дӯсту бародар ҷумҳурии Қазоқистон манзури тамошобинон гардонда шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ҳайати меҳмонони ҷумҳурии Қазоқистон вориди шаҳри Бохтар гардиданд. ҳайати меҳмононро масъулин ва аҳли фарҳанг дар фазои фарҳангӣ хушистиқбол гирифтанд. сипас ҳайати меҳмонон аз муассисаи давлатии осорхонаи тарихии кишваршиносии вилояти Хатлон ба номи Авасто дар шаҳри Бохтар дидан намуданд. бо шарофати сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати дарҳои кушод муносибати сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии мамлакатамонро бо кишварҳои дигар барқарор ва мустаҳкам намудааст. мо ҳайати ҳунармандон аз шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ба шаҳри Душанбе омадем ва моро мардуми шарифу меҳмоннавози тоҷик хуш истиқбол намуд ки ин аз таҳкими ду давлати ба ҳам дӯсту бародар ҷумҳурии Қазоқистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон дарак медиҳад. баъдан мо ҳайати ҳамроҳ ба шаҳри Бохтар сафар намудем ва дар он ҷо моро хуш истиқбол намуданд ва хуб меҳмоннавозӣ карданд. воқеан ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари хело ҳам амну зебо ва роҳатбахш ва инчунин мардумаш зиёд меҳмондӯст мебошанд. хулоса мо хеле хушҳол ҳастем аз чунин сафари ҳунарӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. рушди муносибатҳои байни ҷумҳурии Қазоқистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон асоси тарихӣ ояндаи дурахшон дорад ва ин робитаҳоро метавон бо роҳи баргузор намудани барномаҳои фарҳангиву фароғатӣ тақвият бахшид. инчунин робитаҳои дуҷонибаи давлатии мо дар самтҳои гуногун рушд карда истоданд ки ин аз таваҷҷӯҳи бевоситаи сарони ду давлат сарчашма мегирад. бояд ёдовар шуд ки бо мақсади пурзур намудани раванди дӯстӣ, беҳтар кардани муносибатҳои байни ҳамдигарӣ, табодули таҷриба ва шинос шудан аз фарҳанги якдигар, шурӯъ аз имрӯз дар шаҳри Бохтар рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Қазоқистон оғоз гардид. ҳунармандон ва ҳайати ҳамроҳ аз ҷумҳурии Қазоқистон аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва таърихии шаҳри Бохтар дидан карданд. баҳри болидароҳии меҳмонон ва иштирокчиён барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги шаҳр пешкаш гардид. маврид ба зикр аст ки баргузории рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо ба рушд ва тавсияи ҳамкории фарҳангӣ, балки ба тақвияти робитаҳои самарабахши ду давлат дар соҳаи мухталиф такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. зеро робитаҳои неки фарҳангӣ пайкест аз тавсияи дӯстиву бародарӣ. он ҳамчунин роҳҳоро дар самти тавсияи ҳамкории гуногунсоҳаи ду давлат ҳамвортар хоҳад кард. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, Ахбор.
дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии қазоқистон дар ҷумҳурии тоҷикистон дар театри мусиқии масакавӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд аз ҷониби аҳли санъату ҳунари Қазоқистон намоиши фарҳангӣ доир шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. беш аз 50 нафар аҳли фарҳангу санъати шаҳри Шимкенти ҷумҳурии Қазоқистон бо мақсади баргузории барномаи ҳунарӣ барои сокинони вилояти Суғд ба шаҳри Хуҷанд омаданд. намояндагони ҷумҳурии Қазоқистон ва аҳли фарҳангу ҳунарро сокинони вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои дӯстона ва бо меҳмоннавозии хоси халқи тоҷик истиқбол гирифтанд. ин чорабинии фарҳангӣ дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори театри мазҳака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. қабл аз оғози баргузории барномаи фарҳангӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раёсати фарҳанг, рушди забонҳо ва археологии шаҳри Шимкент баромад намуда оид ба рушди муносибатҳои дӯстонии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Қазоқистон дар самти тиҷорат, фарҳанг, дипломатия ва дар маҷмӯъ дар ҳамаи самтҳо шоиста ва намунаи олии дӯстии байни халқҳо арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки дар доираи ҳамкориҳо дар самти саноату кишоварзӣ, фарҳанг, варзиш, сайёҳӣ, доду гирифти мол байни ду кишвар боиси рушди соҳаҳо гардида, дар давоми 2 соли охир кишоварзон, саноатчиён, аҳли фарҳангу ҳунари вилояти Суғд дар доираи рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Қазоқистон дар шаҳри Остона намоишгоҳ ташкил намуда бо пешниҳоди молу маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ ва баргузории чорабиниҳо дӯстию рафоқати байни миллатҳо тақвият ёфт. бо баёни андешаҳои нек доир ба муносибатҳои дӯстонии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон барномаи аҳли фарҳангу ҳунари шаҳри Шимкенти ҷумҳурии Қазоқистон пешниҳоди сокинони вилояти Суғд гардонида шуд. дар барнома аҳли фарҳангу ҳунари шаҳри Шимкенти ҷумҳурии Қазоқистон бо иштироки гурӯҳҳои варзидаи таронаҳои халқӣ, классикӣ, ансамблҳои рақсии Қазил ва ансамбли этнографии Коган намоиши ҷолиб, суруду таронаҳо ва оҳангҳои гӯшнавозро пешниҳоди тамошобинон намуданд. барномаи аҳли фарҳангу ҳунари шаҳри Шимкенти ҷумҳурии Қазоқистон дар шаҳри Хуҷанд дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои дӯстона пурмаънӣ сурат гирифт. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 2400 километр роҳи байналмилалӣ, 220 километр роҳи оҳан, 237 пули автомобилгард ва 6 нақби мошингузар бо дарозии 18 километр бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. сохтмон ва бунёди роҳҳо дар мамлакат идома дошта, айни замон дар соҳа 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи зиёда аз 13 миллиард сомонӣ татбиқ мешавад. ин ҳама дастовардҳо самараи соҳибистиқлолӣ ва татбиқи сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Зульфия Раҳимзода гузориш медиҳад. солҳои аввали соҳибистиқлолии мамлакат бумбасти коммуникатсионӣ яке аз мушкилоти асосии мардуми кишвар маҳсуб меёфт. шаҳрвандон ҳангоми омаду рафт аз як минтақа ба минтақаи дигар бо мушкилоти зиёд рӯбарӯ мешуданд. он замон 42% роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва 20% роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфарш буданд ки аз он танҳо 1% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дошт. бо дар назардошти имконоти маҳдуд доштани инфраструктураи нақлиётӣ, раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бумбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он ҳадафи дуюми стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда шуд. сохтмон ва бунёди роҳҳо бо вазифагузориҳои устувори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи 58 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар 2 даҳсолаи охир рушд намуд, ки дар натиҷа Тоҷикистон соли 2017 аз бумбасти коммуникатсионӣ раҳо ёфта ба кишвари воҳид табдил ёфт. дастоварди муҳимтарини роҳсозӣ ва корномаҳои муҳташами даврони соҳибистиқлолӣ ин кандани 6 нақби мошингард дар минтақаҳои мушкилгузари роҳҳои кӯҳӣ мебошад. аз ин 6 нақби автомобилгард, нақбҳои Истиқлол, Шаҳристон ва Дӯстӣ дар шоҳроҳи Душанбе, Хуҷанд, Бустон, Чаноқ ва 3 нақби дигар, нақбҳои Хатлон, Озодӣ ва Дарвоз дар шоҳроҳи Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ, Мурғоб, Кулма бунёд гардидааст, ки рафтуомади бемаъмунияти мусофирон ва ҳамлу нақли молу маҳсулотро дар ҳама фаслҳои сол
تامین می‌نماید. مورد بهره برداری قرار گرفتن شاهراه‌ها، نقب و پل‌های ماشینگرد همچون دستاوردهای کلیدی سال‌های صاحب استقلالی در روند تحولات اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی مملکت نقش و مقام نمایان گذاشتند. که عین زمان در توازن وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان 14314 کیلومتر راه‌های اتومبیلگرد دارای اهمیت بین‌المللی، جمهوریوی و محلی داشته قرار دارند. از این مقدار 3383 کیلومتر راه‌های اهمیت بین‌المللی و 2184 کیلومتر راه‌های اهمیت دارای جمهوریوی داشته میباشد و 8746 کیلومتر راه‌های دارای اهمیت محلی داشته قرار دارد و در دوران 33 سال اقتصادیات قید کرده با مورد است که از سال 1992 باشد برای تعمیر و نگهداری راه‌های اتومبیلگرد باشد. سال 1992 مبلغ 1.2 میلیون از بودجه جمهوری برای نگهداری راه‌های اتومبیلگرد جدا پیش بینی کرده میشد. در سال 2024 باشد مبلغ 106 میلیون را در بر میگیرد که این برای تعمیر و نگهداری راه‌های اتومبیلگرد سفربر کرده میشود و همچنین با مقصد نگهداری راه‌های اتومبیلگرد 1318 عدد تکنیک مکانیزم و تجهیزات راهداری فعالیت دارند که برای تعمیر و نگهداری راه‌های اتومبیلگرد خدمت می‌رسانند. در دوران 33 سال اقتصاد دولت جمهوری تاجیکستان 762 عدد تکنیک مکانیزم‌های حاضر زمان که دسترسی مسائل راهداری کرد و امروز در دایره تکنولوژی تعمیر و نگهداری راه اتومبیلگرد برآمده شده است. در سالهای صاحب استقلالی 220 کیلومتر راه نوی آهن ساخته مورد بهره برداری قرار گرفت. راه آهن باختر کلاب سال 1999 با درازی 132 کیلومتر، قطعه راه آهن وحدت یاوان سال 2016 با درازی 41 کیلومتر مورد بهره برداری قرار گرفت. در این قطعه راه آهن 3 نقب با درازی 3643 متر بنیاد گردیده، درازترین نقب آن هولبوک 2209 متر را تشکیل می‌دهد. در حمل و نقل بین المللی حصه نقلیات راه آهن خیلی بلند است. از این لحاظ با توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان آن در دوران صاحب استقلالی کشور راه آهن جمهوری نیز خیلی رشد کرده ایستاده است. در دوران صاحب استقلالی کشور در این دوره در مجموع 220 کیلومتر راه آهن، 8 عدد پل و 3 عدد نقب در راه آهن ساخته مورد استفاده بری قرار داده شد. اینچنین وابسته به خریداری واگن‌های مسافربر و بارکش 937 عدد واگن‌های نوی بارکش و مسافربر از جمله 769 واگن بارکش خریداری گردیده امروزها مورد استفاده بری قرار دارند. خوشبختانه در دوران صاحب استقلالی کشور خط‌سیرهای نوی مسافربری توسط نقلیات راه آهن از جمله خط‌سیر کولاب مسکو کولاب و خوجند مسکو خوجند در این دوره گشوده شد که مورد استفاده بری قرار دارند. دستاورد نظررس دیگر در سمت راه و نقلیات در زمان صاحب استقلالی مملکت این بنیاد و نوسازی استکاده ها در پایتخت جمهوری می باشد. موافق دورنما در شهر دوشنبه ساختمان و بنیاد مترو به نقشه گرفته شده. ساختمان مترو در 3 مرحله عملی گردانیده خواهد شد که در این سمت الکی کارها آغاز گردیده‌اند. با در نظر داشت آنکه راهها به گسترش مناسبت‌های اقتصادی و فرهنگی کشور با دیگر دولت‌ها زمینه با اعتماد می‌گذارند، دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان ساختمان و بنیاد شاهراه‌ها، نقب‌ها، دالان‌های ضد ترموی و راه‌های نوی آهن را ادامه می‌دهد تا تاجیکستان صاحب استقلال به کشوری ترانزیتی تبدیل یابد. زلفیه رحیمزاده، بهادری قربان، قدرالدین فیض‌الله، اخبار. имсол дар ноҳияи нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 121 иншооти таъминоти гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла дар маҳаллаи 7-уми шаҳраки дарбанд роҳҳои маҳаллӣ мунфарш карда мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши эдигули маҳмуд. با کوچانیدن اهالی از منطقه زیرآبشونده نیروگاه برقی آبی راغون به شهرک دربند، ضرورت ساختمان یک قطار اینفراساختار ضروری پیش آمد تا شرایط محل‌های نوبنیاد به طلبات معیارهای شهرسازی مطابق کرده شوند. این است که در پرتو غمخواری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان مرحله به مرحله انشاءات گوناگون از قبیل راه و خطای آب، برق و دیگر کارهای آبادانی انجام داده می شود تا اهالی محل‌های نوبنیاد از خدمت‌رسانی‌های اینفراساختاری بنیاد شده عاقلانه و ثمرناک استفاده نمایند.
аз рӯи нақша дар маҳаллаи 7 шаҳраки Дарбанд соли ҷорӣ сохтмони 2 километру 500 метр роҳҳои мошингард пешбинӣ шуда буд. бо анҷоми корҳои пешбинишуда коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди вақт 2015 васлу насби новаҳои обгузар, хати оби нӯшокӣ, хати барқ ва дигар корҳои ободониро дар муҳлати муайяншуда ба сомон расониданд. баъдан бо ҷалби техникаҳои соҳавии коргарон ба муфаршкунии роҳҳои мошингар шурӯъ карданд ки масофаи он 2 километру 500 метрро ташкил медиҳад. масъулияи сохтмонӣ бошад дар корхонаи асфалтбарории маҳаллаи сарипули ноҳияи Нуробод истеҳсол карда мешаванд. рафти сифати корҳои сохтмонӣ аз тарафи мутахассисони фармоишгар ҳамеша назорат карда мешавад ки масъулияи сохтмонӣ ва корҳои иҷрошуда ба талаботи меъёрҳои стандартӣ пурра ҷавобгӯ бошад, то аз иншооти ба истифода додашуда мардум солҳои тӯлонӣ истифода намоянд. дар шаҳраки Дарбанд ва дигар маҳалҳои навбунёди он сохтмони иншоот асосан аз ҳисоби маблағҳои муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодааст. ҳамин тариқ раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод рӯз то рӯз вусъати тоза касб карда, ҳамаи ин ободонӣ ба хотири таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансияту хонобод бошед.